میدونید بال و پرهای مرا شکست. در گذشت مادرم، در روز جشن عروسی خواهرم و در گذشت پدرم که خیلی نابهنگامی. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии як чеҳраи шинохтаи тоҷик Баҳриддини Сабурро пешкаши шумо мегардонам. зиндагии сахт ва марги модараш дар рӯзи хурсандии онҳо ки тӯяшон ба мотам табдил ёфт, марги падар ва 7 соли бефарзандии Баҳриддини Сабур. ин ва дигар маълумотҳои навро аз ин видео фаҳмида метавонед. пас то охир тамошо кунед ва ҳатман дар канали Ишқи Нотамом обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. пас аз тамошои видео фикрҳои худро дар комментария нависед ва бигӯед ки навори оянда ҳаёти кадом чеҳраи шинохта, сароянда ва ё реперро пешкаши шумо гардонам. Баҳриддини Сабур, журналист, продюсер ва блогери машҳури тоҷик 9 октябри соли 1988 ба дунё омадааст. дар оила 5 нафар мебошанд, 2 писар ва 3 духтар. Баҳриддин аз худаш калон 2 апа ва 1 ака дорад ва 1 хоҳари дигар. падари Баҳриддин ронанда буд ва модараш хонашин. Баҳриддин хурдсолиашро дар зодгоҳаш гузаронидааст ва дар кӯдакӣ ба рӯзномафурӯшӣ машғул буд ва соли 2008 дар телевизиони Сафина кор мекард. инчунин Баҳриддин филмҳои зиёде офаридааст ва аввалин филмашро соли 2009 бо номи Меҳроб пешкаши тамошобинон гардонид ва бо соли 2012 филми дигаре бо номи Баъд аз ғурубро пешкаши ҳаводоронаш гардонид. устоди аввалини Баҳриддин дар ин самт Зиёвуддин Нурзод мебошад. Баҳриддин соли 2009 оиладор шудааст. баъди оиладор шудан 7 сол фарзанд наёфтанд. баъд аз 5 соли зиндагӣ фарзанддор шуданд, аммо фарзандаш дар дурӯзагӣ аз олам даргузаштааст. хулас 7 сол бефарзанд буданд. ногуфта намонам ки Сабур насаб ва ё номи падари Баҳриддин нест. худи Баҳриддин мегӯяд ки аз сабаби босабр буданаш ин тахаллусро соли 2012 ба худаш интихоб кардааст. Баҳриддини Сабур яъне Баҳриддини босабр. модари Баҳриддин аз дарди ҷигар маризӣ мекашид ва дар беморхона бистарӣ буд. табибон тавсия доданд ки дигар умеде нест ӯро ба хона баранд ва дар бистари худаш аз дунё бигзарад. ва 25 январи соли 2016 соати 8 саҳар модараш дар синни 56-солагӣ аз дунё даргузашт ва боз ҳамон рӯз рӯзи тӯи хоҳари Баҳриддин буд ва тӯй ба мотам табдил ёфт. худи Баҳриддин мегӯяд ки баъди марги модарам ҳолати рӯҳиям хело ҳам бад шуд. ногуфта намонам ки баъд аз марги модараш падари Баҳриддин боз оиладор шудааст, яъне Баҳриддин моиндар дорад. ба гузашти вақт ва баъд аз чанд моҳи даргузашти модараш ва 7 соли бефарзандиаш хушбахтона Баҳриддин соҳиби писарчае шуд. худи Баҳриддин мегӯяд ки чеҳраи писарам ба модарам монанд аст. Баҳриддин дар синни 17-солагӣ аз ҷониби вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби медал гардид ва дар соли 2019 дар ҷашнвораи Golden People Awards дар давлати Озарбойҷон ҳамчун продюсери беҳтарини Осиё соҳиби диплом ва ҷоиза гардидааст. ва инчунин аз соли 2019 ин тараф филмҳои хурди тарбиявиро пешкаш мекунад ва яке аз машҳуртарин филмҳои пешкашкардаи ӯ ин филми Қасри ғам аст, ки қариб ҳамаи мову шумо тамошо кардаем ва дар сомонаи YouTube зиёда аз миллионҳо тамошобин дорад. моҳи апрели соли 2020 падараш аз сактаи дил аз олам даргузаштааст. Баҳриддин мегӯяд ки баъди марги падарам худамро танҳою бекас фикр мекунам ва зарбаи сахте буд барои ман. хушбахтона боз дар соли 2021 соҳиби духтарчае шуд ва номашро Марьям гузоштаанд. айни ҳол дар соли 2022 Баҳриддин соҳиби 2 фарзанд аст ва зиндагии хубе дорад. ҳама филму роликҳои тарбиявии ӯ дар YouTube канали шахсии худаш Пешсаф ТВ пешкаши мухлисонаш гардонида мешавад, ки зиёда аз 200 000 обуначӣ дорад ва дар саҳифаи Инстаграмаш 109 000 обуначӣ дорад. силкаи YouTube ва Инстаграми Баҳриддини Сабур дар описиони видео. марҳамат дар омада обуна шавед. инак дӯстони азиз, навори моам ба анҷом расид. боварӣ дорам якаме ҳам бошад маълумотҳои нави пешкаши шумо кардам. ҳатман дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. худоҳофиз дӯстон, интизори наворҳои нави мо бошед.